ҳастанд як қатор қонунҳои ҷумҳурии тоҷикистон ки ҳуқуқи журналистонро ҳифз мекунанд. аз он ҷумла қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи матбуоти даврӣ ва дигар воситаҳои ахбори омма. дар моддаи 28 он омадааст ки журналист ҳуқуқ дорад ахборро ҷустуҷӯ, дастрас, таҳрир ва интишор намояд. инчунин вобаста ба иҷрои вазифаи журналистӣ бо шахсони мансабдор метавонад ҳамсуҳбат шавад. ҳама гуна далелҳое ки вобаста ба басоити техникӣ, яъне аудиовизуалӣ, асбобҳои кино ва ё дигар воситаҳои аксбардор метавонад истифода кунад ба ғайр аз мавридҳое ки қонун манъ кардааст. инчунин метавонад зимни санҷиши далели ҳолатҳои вобаста бо маводи дастрасшуда метавонад бо мутахассисон суҳбат кунад, муроҷиат кунад ба онҳо. инчунин ҳамон иттилооте ки вай мехоҳад нашр кунад метавонад бо номи худ ё ин ки бо тахаллус, яъне бо номи шартӣ интишор кунад. ва барои дастрас намудани ягон иттилоот метавонад ба таври ройгон бо дархости журналистӣ муроҷиат кунад ва онро яъне ба ҳуҷҷатҳои расмӣ метавонад дастрасӣ кунад. инчунин сирри муаллифӣ метавонад вай пешакӣ вай кунад, гуфтугӯ кунад. инчунин бо шаҳодатномаи журналистӣ метавонад журналист, яъне ҳуқуқ дорад дар ҷойҳои муҳофизати табиӣ, метавонад дар дигар ҷойҳое ки садама фаъолияти кории худро барад, яъне бо нишон додани шаҳодатномаи журналистӣ.